Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Беҳтарин мошиноро сиёмка кардагим, имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Навро то охира тамошо мекунем, албатта ки дастгиёро фаромӯш намекунем. Ба шумо тамошои хуб ва хоҳон ҳастем. Саломат бошед, худованд меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Саломат ва зинда бошед. ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед. BMW бародаро, тамошо кунед ҳолати хубаш 2008 солаи объёми 2.5 қатӣ касоеда ки маъқул мешаванд номро акара мемонам занг занед ва барои шуморо пурра маълумот метаҳам ҳолати хубшай. Рӯзи мо ҳам аҷоша камера мекунем 4 та балонуш навай. Рӯзи як салонша мегирам. Дарои электропакетан 4000 пробег дора. Коробкаш автомат, печка кондиционер, мультирул, тамоми навортош кор мекуна. Чихолошам навай. Рӯзи як қафо мегирамш. Рӯзи як қафо мегирамш. Сасяни хуб шай. Бензин холия яка? Бензин холи на 4000 пробег дора ба нарша чанд гуфтира? 160,000 бо итари муомила ам дора. Бо муомила ам дора. Ҳам номро тамегӯ яка? 93 хуб ман номро акара мемонам касоеда ки маъқул мешава занг занем бо барои шуморо пурра маълумот метаҳам. BMW ҳолати хубаш. Mercedes E-Class бародаро 2007 сол объёми 7.5 қатӣ кузуфои 211 тамошо кунед. 4 та балонш навай, свет сафед 90,000 нархаш бо муомилаам дора. Ози ҳам аҷоша камера мекунам, тамошо кунед. Ози як салонша мегирам. Чожни салона чихолош наван. Дарои электропакет, мультирул, коробкаш автоматай, печка кондиционер ҳамаш кор мекуна. 183,000 пробег дора. Потолок панорамай. Тайновкаш ҳастай, тайновкаш солонай. Сасяни хуби хубаш. нарша 90,000 мега. Рӯзи номро акара пеш мемонам занг занед. ҳатто номлех ма мекуна. Номро акан 141 01 01. Хам номро. Номро там. Ваз 2107 бародаро хуб некта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2009 объёми 1.6 қатӣ бензини холӣ. Бензини холия 4 та балонуш навай. Ози ман аҷоша камера мекунам бо хутун дар камера мебинед. Ози як салонша мегирам.
Чхоло ҳамаш наван, паталог нав, ҳамаш хӯйдавие. Мушини тӯзак ихшруай. Рӯзи як ай пеш ҳам мегирамш. Старстопан дора, коробкаш механик. Сасани хуби хуб шай. Чорта балонуш нав. Тайновка ҳуҷҷат ҳам дора? Ҳуҷҷат тайновкаш ҳам ҳаста 11 мо. Фақат мегирӣ ҳайш мекунӣ. Сасани хуби хуб шай. Ва нарша чанд гуфтӣ рака? 30,000. Нархаш 30,000 бо муомила ҳам дора. Номрут ҳаста онҷа? 909 29 39 96. خب من نمره اکرم میمونم کسایی که مقبول میشه زنگ بزنید قیدون مبلغ میکنن بختون خیلی میبینین الله چه ایو ساگی چی خدا درک کنه Toyota Fielder bordaro xubnekta 2011 sol avion yagash qati sasiyani xubi xubosh vagonish budam ajosh kamera mekin tamosho kunid eska daro elektropaketan коробкаш автоматай печка консоли ҳамаи наврутош кор мекуна чиқолошам навон бензини холия 4 та баллонуш навай. Краска родной чай. Ман арша чанд гуфти рака? 150,000 бо муомилаам дора. Номра акани 133 43 00 63. ҳай бо касои ки конкуренти харидоранд занг бизанӣ қайтон муомилаи хубам мекунанд. арзонтарам мешавад. Toyota Camry бародаро, Camry да хурнакта ҳолати хубаш тамошо кунед 2008 сол объёми 24 қати бензини холия ё газ ҳам дора? Гази еврочор ҳам дора. Ҳозир як салонш ҳам мегирам тамошо кунед. Ҳоҷи салона чиқолош ҳам навай. Ҳозир як ай пеш ҳам мегирамш. Даро электропакетан коробкаш автоматай. Ҳолаташ хубай. Чорта балонуш нав. Чор та балонам навай, дискор ҳамаш навай. ба чанд гуфти нархи рака? 85,000 бо муомилаам дора. Номро яка мемонам занг бизанед ҳам номро тамоми яка 88 41 388. хо ман номро якара мемонам занг бизанед ҳолат хубай. ҳай бо худо мегӯям.
хай бухтона мебинем бача Mercedes Benz баҳодаро хуб накта барои шуморо камера мекунем тамошо кунед 2001 сола объёми 200 қатӣ касоре ки маъқул мешавад занг бизанед якам барои шуморо пурра маълумот мета балонушам навай кожни салони оз як салоншам мегирем тамошо кунед чухулушам наван коробкаш автомата оз як ай пешам мегирем нақша чанд гуфти равад ака 45000 бо муомилаам дора бензини холия гази еврачо состояние хуб хай бухтонам дар камера мебинед ози ман номраи акара пеш мемонам занг бизанед қайтон муомилаи хубам мекунам номраи ака 97 21 12 90